Занак, чӣ хел, соз? Ҳама тинҷӣ? Меша, соз, соз. Чо кардӣ? Ҳама хубай? Соз. Ман уже вақти корм да дер шидам, ман бурам кор мерам, медонӣ? Куҷо кор да мери, мардак? Проблема да хона. Чӣ проблема? Розеткат соз нест, мардак. Розеткат кле. Ҳамин қа проблема? О, майла ҳама дарут кле. Ина майла ҳама. О, ман электрикум охи. Люстерут клет, мардак. Ҳар рӯз проблема да хона, майла ҳама дарут, дарут. Дара соз ку, мардак. Ман худа плотникум. Ҳақалам ту дара соз ку, мардак. Ман вақтам камтаре, баъд меём, соз мекунам. Ҳоли вақт надорам. Кор да дер шудага. Мефаҳмӣ ту, занак? Уф, мардак. Дара ҳақалам соз ку, дара. Ман на электрикум, на сантехникум, на плотникум. Мефаҳмӣ? Ина нигоҳ кун. О, иҷара мегӣ, о, и дарша мегӣ, о, люстрша мегӣ. Гӯё ки мо усто бошум. Омад, дер шуда, ман рафтам, бад мешавад. Занак, проблема бад мешавад. Ҳе, бефара шидем, монда шидем да. Ҳа, занак? Ҳа, мардак. Тинҷӣ? Э, навигарӣ? О, мардак, о, навигарӣ, навигарӣ, мардак. О, муборак шава. Навигарӣ. Ин навигарӣ? Навигарӣ, мардак, ҳо, ҳо. И дара бину. Ҳо, мардак. Ҳо? Чара? Чара? Ҳо, мардак. Дара? Э, навигарӣ? Навигарӣ, навигарӣ, ҳо. Ки соз кардӣ ура? Усто соз кард. Усто? О, занак, пул надошти ку? Охи, мардак. Пул надоштум. Вай бепул соз кард. Вай гуфт, ки ё як суруд, ё ки як буса. Хай, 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 шумо кадом суруда хонде ба? Ма барои шуморо ҳофизаи, мардак. Чӣ?